салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро ҳамаи намуди мотоблокҳо фурӯшиянд аз шаҳри ноҳияи тоҷикистон баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе махлула дар комментариё бинависед. иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. дар мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро нархша 7000 сомонӣ мега, мотораш 5.5 қувваи аспа дорад. бародаро нархаш 7000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мотоблок дастрас кунед. марҳамат бародаро. ина мотоблоки хонда қарор дорад дар шаҳри ҳисор. мотоблок айрасия овардагии мш мега. ина чанд намуде бародаро? я намудае чанд таҳай? нархша 6800 сомонӣ мега. бензиния бародаро бо гуфтагие ки 6800 сомонӣ бо савдо карда мешавад. наван состоянишун навай. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мотоблок дастрас кунед. бародаро мотоблок дизелния 190 қарор дорад дар шаҳри ҳисор. срочна мега, мефурӯшимаш. бародаро 13 қувваи аспа дорад. ҳамаи бештар маълумотиш ина дар рӯи экран нависагия, чӣ дорад қатиш, чӣ надорад, ҳамаш навед дар рӯи экран нависагия. нархша 10800 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 10800 сомонӣ. касони харидор бошед бародари азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. состояниш 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад гуфтагия. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. на бародаро мотоблок 820 8 қувваи аспа дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. бародаро мотоблок состояниш 100% беҳад арзонаш гуфта истааст. беҳад арзонаш мега. бензиния бо гуфтагие савдо карда мешавад. 4888 сомонаш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ, қатиш инами чизои дар рӯи экран дизелния бародаро. қатиш фреза дорад, картошкашонак дорад, присеп комплект фурӯхта мешавад. бародаро 178 кай мотоблок 178 нархша 12500 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 12500 сомонӣ. касони харидор бошед бародари азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. марҳамат занг занед. на бародаро мотоблоки туркӣ оригинал 7 қувваи аспа дорад. дизелия нави пачкаҳай гандум дравак дорад, насоси обкашак дорад ва чанд чизига дорад. ина бештар маълумот дар рӯи экран нависагия. қарор дорад дар шаҳри норак. нархша бародаро 14000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 14000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, бештар маълумотро фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблок қарор дорад дар шаҳри душанбе. соли баромадаш бародаро 2016 солай. қатиш фреза дорад, дизига чизора чанд чизига дорад. қатиш дизелния бародаро беҳтарина мега, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нархша 8500 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие савдо карда мешавад. я бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран навистагиай. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. мотоблок дизелния бародаро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моделша мо намедонем чандакай бародаро бахшиш. касоне ки харидор бошед, аз соҳиби худаш мепурсед ки моделаш чандай. нархша 11200 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне харидори конкретни бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мотоблок дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ дар қарор дорад дар шаҳри душанбе. 7 қувваи аспа дорад. модели 673 вообще гизалай бадай дизелния бародаро оригиналай, качестваш оригиналай.
нарша 8600 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагие. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мотоблок дастрас кунед. марҳамат рақамош дар рӯи экран. ина бародаро мотоблок фурӯши тата 15 қарор дорад дар ноҳияи Фархор. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина бародаро состоянии мотоблока худтон бинед. нави созай нархшам бародаро созай 17000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблок 15 қувваи аспа дорад. срочна фурӯшия мега. нави пачкаҳай комплект фреза седени ва плуг дорад мега. қатиш қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 23000 сомоние бародаро бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина бародаро худтон мотоблока бинед. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Деваштиҷ. қатиш чизил плуг запчас моторш қатиш ҳамаи чиз қатишам бародаро. нархаш 18000 сомоние бо мотори алоҳида дорад. ба фикрам чизил плугам дорад. запчасошам қатишам бародаро 18000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ мотоблок пахр 820 марз 8 қувваи аспа дорад бародаро. кам корфармидагӣ аст. срочна сум дар кора мега мефурӯшимаш. қарор дорад дар шаҳри душанбе. присебаш қатиш уна фреза қатиш. нархаш 5200 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи кушониён шаҳри бохтар. мотоблок нева дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш бародаро хубай. бештар маълумот мега дар рақамо қати занг занад худам мерасонамш. дигар чизош дар ҳамин рӯи экран навистагия. нархаш 8000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. мотоблок веднояй нархша 20000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтем дар шаҳри душанбе. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои азиз ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон боша. иншоалло бо пага ҳам видеои тракторо мешавад. ҳатман ждат кунед.